салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам дар бозори Корвон қарор дорем. Шарфҳои новинка омада. Дидед ани сангдоро духтаро 160 сомон, бесанго духтаро пардоро 100 сомони. И пардораш 160 сомон, ё 100 сомон. Ё чамда? Ин духтарако бо шарфҳои новинка аҷоиб буд фасони дубайский омада 150 сомон. Ба хотири май шариф Рамазон духтаро арзон кардаган. Набошад дигар ҷода 200-220 сомон. Накасе харидора рақамҳои савдогар дар рӯи экран монда, марҳамат карда нависен. Духтарако ин намуд бо дубайский омада 160 сомон, 150 сомон, 160, 140 сомон. Диго кен духтаро беҳад шарфошон хушро ҳамаш дубайский шолкан. Ана миша бор мекише? Ам букше. Боз ман бояд наздик нишон метим духтаро бозори Корвон Суроға, Корвон Сити дуюм қатор нашед. 46 магазина. Бо савдогар рақамҳошро мемонам поён бошонтинда. Савдогара бо номерошон мемонам духтаро чизе нофаҳмовай маълумоти пирра айхчон мегирен. Доставкам доран духтарако. Ина духтарако тага шакшода нишон метим. 140 гуфтем? Не, ё 140 сомон духтаро нигоҳ кунед, сангошон хамилёна аҷоиб буд фасон. Ё 140? Не, ё 140 сомон буда духтаро. Иҷа вибр беҳади бад калона ҳама ира бовар кард. Дона дода нишон дода намешавад. 80 сомон сар меша то чанд сомон бод? Ҳамаш 80 сомон ай бало. Ина духтаро кадамеш мақулай 80 сомон доставка ҳам доран духтаро. Ҳамаш румоло барои модарон асоси чоркунҷои калони хушра. Нимай чи чанде? 60 сомон. Не, ё 60 сомон духтаро 5-6 та ранг дора. Нэмхай видео мекунем духтаро скрин када WhatsApp шонда партем бо адели нархшона меган расветкоша нишон метиям. Ё чанде? 100 сомон арзон метиям. Ё 90 сомон. Ё 130 сомон. 100 сомон, 90 сомон, 130 сомон духтар. Диде духтар ко ҳамаш мегум хушракан. Ё шарфои майчнон, ё шарфои 50 сомон. Ин ё 50 сомон духтаро ё майчнон навор карда будем дида буден. Духтаро ё амон олами шарфо буд. Ман Instagram сайти YouTube канал Instagram шуна гуфтаги будем дашмо. Ҷошон алишдаге, ҷошон ремонт рафтеса, айни ҳол духтар дар Корвон Сити қарор доран. Метонем бебой наздик бибинем. Боло 70 Туркия, ё итальянский, пахтаган материалшон пелаги хушрай 60 сомон. Ина ё 40 сомони духтаро. Ин тараф 40 сомон духтаро. Ҳама оригинал ама шарфшон васои хушро. Ё чанди? 40 сомон. Нерам 40 сомони духтаро. Не болобдаги 50 сомони духтаро. Вибр калон найни диёрро мепарстен духтаро. Ҳаста да ин дукон марамат када харидорӣ кунед. Нишон диден аҷоибот хушрӯ. Бо ин намуд шарф омада иёрам дубайский аҷоибот хушрӯ чанд та расветка дора нигоҳ кунед. Ҳамаи амин 130 сомон. То иҷара? 180. То инҷара 130 сомона духтаро ин модело ҳаста 180 сомони.